Имрӯз баъзе модари мо намоз як тараф бистад, аз саҳар то бега дар кӯча ба кӯча раён мегзарад. Аз мардода дар кӯчаҳо зано бисёр ҳастанд. Бузургҳо гуфтиянд, ки бузургои тоҷикомон: гар ҳаст туро ҳавои мардӣ бар сар, берун магузор иёли худ аз хона ба дар. Шохе ки аз сари девор бурун ораду сар, аз меваи ӯ тамаъ кунад ҳар раҳгузар. Оиша модармон аз мурдаҳо шарм медошт. Вақте даруни қабри пайғамбари гиромӣ ислом ҳиҷраш ки дохил меши зиёрат, дар сараш ҳиҷоб мекард. Ҳазрати пайғамбари худо хоб буд, ҳазрати Умар хоб буд, ҳазрати Абубакр хоб буд, ҳиҷоб карда медаромад. Шогирдош мегуфтанд, ки модарҷон, чаро ту пештар ҳиҷоб намекардӣ, имрӯз ҳиҷоб кардӣ? Мегуфт, ки ман аз Умар шарм медорам. Пештар пайғамбари худо шавҳарам буд, никоҳам бурида намешавад, ва ҳазрати Абубакр падарҷонам буд, локин Умар барои ман хеши табор нест, аз Умар шарм медорам. Шогирдош мегуфтанд, ки охир ин дар таги хок аст. Мегуфт, ки аз рӯҳу шарм медорам. Имрӯз модари тоҷик аз зиндаҳо шарм намедорад. Дар кӯча ки мегзарӣ, чашмош ба мисли светофор нигаҳат мекунам, ман рӯми анима ки бикунам, ӯ рӯйши анима намекунад. Ин сабаби чи аст? Сабаби беномусӣ. Мардҳо беномус шуданд, заношонро тарбият карда наметавонанд. Имрӯз чӣ бало задааст ин мардуми тоҷика, ки фақат хона андоз, деэтажа хона андоз, мошини Максима бигӣ, мошини Мерседес бигӣ. Бачаш аз Россия телефон мекунам: «Хоб, дадаҷон, чӣ камбудӣ дорӣ?» «Бачам, доллар надорум». Ох, худо хок дар сарот, намегӣ: «Бачам, биё, зану дар кӯча гаштааст, сатр надорад, духтари юбка мепӯшад, дар кӯчаҳои бозори Куйбеш мегардад. Биё, духтарта соҳиб шав, биё, занта соҳиб шав. Аз пултам безорум, аз доллартам безорум». И гап мондагӣ: «Бачам, ҳозир неё, ҳамсоя мошин гирифт, то пули мошина кор накардӣ, наё. Ҳамсоя ду этажа хона андохт, то пули ҳамун роҳӣ накардӣ, наё». Рӯзе меша, бечора ки аз дунё мегзара, хонааш сараш мемонад. Фақат дар азоби рӯзи қиёмат ба ин камбутимон, ба ин келуномон бесатр, ба ин духтаромон бесатр дар ин кӯча гаштаншон мо чӣ кор мекарда бошем? Имрӯз то духтаромон гӯшпори тилло набошанд, диван набоша, мо Қуръона фаромӯш кардем, ҳиҷоба фаромӯш кардем. Падарони азиз, духтарта Қуръон буте, ҳиҷоб пӯшонша, бугӯ: «Духтарҷон, туро Худо баракат диҳад». Ҷавони азиз, вақти ба номусӣ омадааст, вақте омадааст, ки мусулмонита ошкор бикун, зани мусулмон бугӣ, дар зангирит хато накун, аз хонаи бой нагӣ. Хусурум боя гуфта мошин мехарад, то зан то овардана хусурта мегирад, ё суд мекунанд, ё Худованд мезанаш дар як кораш, мебинӣ, ки бепул шид. Духтари мусулмона бигӣ, Худо баракатот медиҳад. Ва тибқи фармудаи Расули Акрам, зан аз чор ҷиҳат никоҳ карда мешавад: فعليك بدينها تربت يداك. Пайғамбари Худо мега: «Диндора бигӣ, туро Худованд обрӯ медиҳад».